ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи кӯшониён аризаи зани 42 солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст ки 20 феврали соли 2023 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо 1 адад қолидро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 4000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 27-солаи сокини абин ноҳия бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. инчунин зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 41-солаи сокини шаҳри душанбе бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир гардид. номбурда аз 27 феврал то 4 марти соли 2023 бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматии марди 28-солаи сокини пойтахт даромада аз он ҷо амволи рӯзгор ва чанд ҷуфт либосу пойафзолро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб шудааст. зарари расонидашуда 4000 сомониро ташкил медиҳад. ҳамзамон номбурда бо ҳамин роҳ аз моҳи феврали соли 2022 то 2 феврали соли 2023 ба хонаи истиқоматии зани 50-солаи сокини шаҳри душанбе даромада аз таъхона ки ҳамчун сехи дӯзандагӣ истифода мешудааст лавозимоти амволи рӯзгор, 2 мошинаи дарздӯзӣ ва чанд ҷуфт либосу пойафзолро бо матоъҳои маҳсулоти хом ки барои духтани либос пешбинӣ шуда буданд дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб шудааст. зарари расонидашуда 100 000 сомониро ташкил медиҳад. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон хабар дод ки нимаи дуюми рӯзи 6 апрели соли 2023 дар як садамаи мудҳиш дар ҳудуди ноҳияи варзоб дар шоҳрои душанбеи варзоб хуҷанд бар асари баҷарии умқаш 600 метр чапа шудани мошини опел 2 мусофири ин мошин ҷон бохтанд. бино ба гузориши кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 6 апрел соати тақрибан 14:16 дақиқа ба қисми навбатдории ин ниҳод занг зада дар бораи як садамаи даҳшатовар дар ҳудуди ноҳияи варзоб хабар доданд. бино ба маълумоти кумита дар километри 65 роҳи душанбеи варзоб як мошини сабукрави тамғаи опел зефира таҳти идораи сокини 36-солаи ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти соғд ки аз тарафи шаҳри хуҷанд ба сӯи шаҳри душанбе ҳаракат дошт ба сабабҳои ҳанӯз номаълум баҷарии умқаш 600 метр чапа шудааст. дар натиҷаи садама ронанда ва як мусофири ин мошинро бо ҷароҳатҳои вазнин дар бемористони ноҳияи варзоб бистарӣ карданд, вале 2 мусофири дигари опел бар асари ҷароҳати вазнини бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. дар пайи ин ҳодиса кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба ронандагон хотиррасон кардааст ки ба хотири пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш сурати ҳаракатро бахусус дар роҳҳои кӯҳистонӣ риоя кунанд. шуморо дар хона мунтазиранд. таъкид шудааст дар даъвати кумитаи ҳолатҳои фавқулода 6 марти соли 2023 тахминан соати 2:30 ронандаи автомашини тамғаи опел астра ҳайдаров икром соли таваллудаш 1989 сокини ноҳияи шаҳристон ҳангоми ҳаракат дар шоҳрои хуҷанд душанбе чаноқ воқеъ дар ҳудуди деҳаи лайлаки шаҳри истарафшан аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашини тамғаи хондай CR-V ки таҳти идораи ронанда раҳмату фозилҷон соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри мазкур қарор дошт бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомашини тамғаи опел астра ҳайдаров ва мусофиронаш турдибоев абдушукур соли таваллудаш 1946 турдибоева анора соли таваллудаш 1951 сокинони ноҳияи шаҳристон ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта баъдан турдибоева анора дар беморхона ба ҳалокат расидааст. роҳҳои тоҷикистон аз лиҳози садамаҳо пурхатар ба шумор мераванд. соли 2022 бар асари 1096 садама дар роҳҳои ҷумҳурӣ 416 нафар ба ҳалокат расида 1197 тани дигар маҷрӯҳ шуданд.